фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2023 дар доираи барномаи давлатии ҳифзи мероси ғайримоддии фарҳанги халқи тоҷик барои солҳои 2021-2025 доира шуда истодааст, ки дар шаҳри Конибодом баргузор гардид. мақсад аз баргузории фестивал озмун намоиш додани дастовардҳои ҳунарию фарҳангии 31 соли истиқлолияти давлатии мамлакат буда, дар таҳкими худшиносӣ, баландбардоштани ҳисси ифтихори миллӣ, эҳёи ҳунарҳои миллӣ ва тарбияи маънавии шаҳрвандон ба хусус насли наврас мусоидат хоҳад кард, ки он манзури тамошобинон гардонида шуд. барои иштирок дар фестивал дастаҳои ҳунарии шаҳри Конибодом барномаи иборат аз суруди хор, намоиши навозиши умумӣ, хониши бадеӣ, рақс, суруди якка ва лапар, суруди анъанавӣ ва ҳаҷвӣ, порча аз анъанаҳои мардумӣ, манзури тамошобинон ва ҳайати ҳакамон гардонданд. зикр карда шуд, ки ҳаваскорони шаҳри бостонии Конибодом имсол дар Андалеб чанд нафар чеҳраҳои навро рӯи саҳна оварданд, ки ин соҳибистеъдодҳои наврасу ҷавонро бояд дастгирӣ намуд. то дар оянда идомабахши фаъолияти пурсамари ҳунармандони номии Конибодом гарданд. суруди хор, навозиши умумӣ ва порча аз анъанаҳои мардумӣ арӯсбарон, рақси якка басо мафтункунанда ва ҷолиб буд. аз рӯи 9 номинатсия ҳаваскорони санъати шаҳри Конибодом хуб баромад карданд ва мақсади фестивал озмуни эҷодиёти халқ Андалеб 2023 ин дарёфти чеҳраҳои ҳунар, арҷ гузоштан ба мероси пурғановати фарҳанги тоҷик ва тақвият бахшидан ба ансамблҳое, ки дар бахшҳои фарҳанг фаъолият мекунад, тақвият бахшидан аст. ба ҳакамон ва иштирокдоронро махсусан баромади рақси якка, суруди якка ба ҳакамон ва тамошобинон писанд омад. дар маҷмӯъ ба ҳунарнамоии дастии ҳунармандон ва ҳаваскорони шаҳри Конибодом бо соҳиб шудан бо 85 хол дар ҳолати ҳозира байни шаҳру навоҳии дигар ноил гардиданд.